салом алейкум дӯстони муҳтарам. Ман бо шумо имрӯз ҳуқуқшинос Иброн ва Ширин ба саволҳои зиёди шумо каме вақт ёфтам ҷавоб хоҳам дод. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи ҳуқуқи падару модарӣ маҳрум кардан. аввало ин ки оила ин чизи муқаддас аст. ҳаракат кунед, онро пойдор доред ва фарзандони ноболиғро ба балоғат расонед, тарбият диҳед дар якҷоягӣ. дуввум ин ки ҳаминро гуфта қайд карданиам ки зиёд занҳо бисёртар муроҷиат мекунанд аз тарафи шавҳарҳо ки гӯё шавҳарҳои онҳо бениҳоят бераҳмии махсус фарзандонро азият медиҳанд, лату кӯб мекунанд ё ки ба қатл ҳам мерасонанд. мана фаҳмидем дар Русия падаре фарзанди яксола 8 моҳаи худро ба қатл расонид ва дар интернет дидем падари хуҷандӣ нисбати фарзанди худ ки чӣ қадар шиканҷаю азоб дод ва айни ҳол нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда ва тафтишот давом дорад. ман ба саволҳои баъзеҳо чунин ҷавоб медиҳам: дар кадом ҳолат ҳуқуқи падару модар маҳрум мешаванд? мувофиқи кодекси оила, мувофиқи моддаи 69 кодекси оила, кадом падар ё модар аз ҳуқуқ маҳрум мешаванд? яъне агар аз ҳуқуқи падару модари худ истифода намоянд ва фарзандон муносибати бераҳмона кунанд, аз ҷумла нисбати онҳо зӯроварӣ ҷисмонӣ ё рӯҳиро раво бинанд, майзада бошанд ё нашъаманд бошанд, бар зидди ҳаёт саломатии фарзандон ё худ саломатии ҳамсари худ қасдан ҷиноят содир кунанд, чунин падар ё ки модар аз ҳуқуқи падару модарӣ маҳрум мешаванд. яъне чӣ падар чӣ модар чунин рафтор кунад, ҳатман аз ҳуқуқи падарӣ ё модарӣ ба воситаи суди ҷои зист ҳатман маҳрум мешавад. ғайри ин ҳаминро гуфтаниам ки то 18 сола шудани чунин фарзандон ҳамон падар ё модаре ки ҳуқуқаш маҳрум шудааст ба воситаи суд ҳуқуқ надорад ба он фарзандон наздик шавад. ғайри ин дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 ноябри 2016 таҳти рақами 1365 дар бораи ҳуқуқу дадориҳо ва масъулияти падару модар нисбати фарзандон зиёд қайд шудааст. метавонед аз интернет онро ёфта хонед. дӯстони муҳтарам, ҳар яки шумо саволҳои зиёд медиҳед ва ман тамоми саволҳоро манам дар ҳамин канали ютубам баромад карда ба саволҳо ҷавоб медиҳам. ва саломат бошед, дар амони худованд бошед.